идораи кор бо ҷавонон ва варзиш дар минтақаи Кӯлоб. ҳоло суҳбат на дар бораи ҷавонон аст, на пешрафту душвории варзишгарон. сухан аз мушкилии масъулон ва кормандони ҳамин идора аст. мегӯянд 4 моҳ боз ба ҷуз маош харҷпулиро барои таъмири бино ва харидани варақу ашёи дигар гирифтан наметавонанд. мо дар ин 6 моҳина 7 моҳ мешавад, ҳамагӣ 375 000 гирифтагием. аммо мушкилиҳо мешавад инҷа ки инҷа сари вақт маблағгузорӣ намешавад. мо аз дуюм квартал гирифтагӣ нестем. мо тибқи омур пешниҳод мекунем шумода бе ягон маъмуният. идораи кор бо ҷавонон ва варзиши минтақаи Кӯлоб бояд барои хариду харҷҳои дигараш 1 миллион 200 ҳазор сомонӣ мегирифт. дар 3 моҳи аввали имсол танҳо 375 ҳазор сомонӣ дарёфт кардааст. мактабҳои варзишӣ дар минтақа низ мушкилӣ ба ин монанд доштаанд. харҷи идораҳои давлатиро дар минтақа раёсати молияи вилояти Хатлон медиҳад. 3 сол пеш ҳамин мушкил вуҷуд дошт. раиси вилояти Хатлон баръакс мегӯяд мушкили пардохт нашудани пул ба идораҳои зертобаи ӯ дар минтақаи Кӯлоб вуҷуд надорад. вобаста ба маблағгузории саривақтии соҳаҳо ягон мушкилӣ намебошад. маълумоти ман дар даст дорам, то имрӯз ягон мушкилӣ дар самти сари вақт пардохти ҳаққи музди меҳнат, нафақа, стипендия набуд. савдои раёсати молия дар инҷа ҳузур дорад. агар бошад ҷавоб медиҳед. ман ҳаварӯза шумо мепурсам, мегӯед проблема нест. бори аввал нест ки идораҳои давлатӣ аз нагирифтани пулҳои худ шикоят мекунанд. ин дар ҳолест ки вазорати молия ва кумитаи андози Тоҷикистон хабар доданд ки дар нимаи аввали имсол буҷаи кишвар бар зиёд, яъне 108% иҷро шуд ва гӯё аз 21 миллиард сомонӣ пули буҷа беш аз 900 миллионаш сарфи фарҳангу варзиш шудааст. маҳмуҷон аҳмадзода, Озодӣ, вилояти Хатлон.